Дуруд бинандагони азиз, шумо барномаи Ахбори Озодиро тамошо доред. Зарангези Наврӯзшоҳ ҳастам, ҳамроҳи шумо. Имрӯз 25 феврал аст ва мо дар бораи ин мавзӯъҳо суҳбат мекунем. Пойтахти Украина бомдоди имрӯз бо садои таркиши мушакҳои Русия бедор шуд. Чернобил ҳам ба дасти нирӯҳои мусаллаҳи Русия гузаштааст. На жаль, вымушены поведомить. Бо таассуф хабар медиҳам, ки минтақаи мамнӯи атрофи нирӯгоҳи атомии Чернобил ва тамоми иншооти он таҳти назорати нирӯҳои мусаллаҳи Русия даромаданд. Қатъи парвозҳо ба Русия ва зарба ба кисаи шаҳрвандону муҳоҷирони тоҷик нахустин нишонаҳои таъсири ҷанги Украина ба тоҷикон. Хотире ки рейсҳо отменаш дига меояд, пулошонро возврат мегиранд, ягон рейсҳои дига да мемонанд. Ҳамин қадар. Ва хонаҳои беҳуҷҷату сарсонии даҳҳо оила дар Хуҷанд. Талоши беш аз яксолаи сокинони як бинои нав барои гирифтани санади хона бенатиҷа будааст. Мо як ҳатто як духтур ҷеғ занем, адрес дода наметавонем, инҷо як фалокат шудам. Киев, пойтахти Украина, дар чанд соати ахир ҳадафи ҳамлаҳои мушакии артиши Русия қарор гирифт. Сокинони ин шаҳр наворҳои зиёде аз ҳамлаҳои шабонаи нирӯҳои рус ва фуруд омадани оташ аз осмон нашр кардаанд. Мақомоти Украина аз омодагӣ ба рахна кардани корвони тонкҳои Русия дар Киев хабар доданд. Даҳҳо ҳазор нафар дар ин шаҳр шаби гузаштаро дар метро ва паноҳгоҳи зидди ҳамлаи ҳавоӣ сипарӣ кардаанд. Тоҳири Сафар тафсилоти бештар дорад. Вазорати умури дохилии Украина гуфт, чанде аз маҳаллаҳои аҳолинишини Киев таҳти ҳамлаҳои мушакӣ монданд. Яке аз мушакҳоро заданд, дигари ба бинои истиқоматӣ афтодааст. Шаҳрдори Киев Виталий Кличко гуфт, се кас осеб диданд. Дар Украина ҷалби саросарӣ ба артиш эълон шуд. Нахуствазир Денис Шмигал гуфт, нерӯҳои Русия нерӯгоҳи атомии Чернобилро таҳти контрол гирифтанд. На жаль, вымушены поведомить, що Бо таассуф хабар медиҳам, ки минтақаи мамнӯи атрофи нирӯгоҳи атомии Чернобил ва тамоми иншооти он таҳти назорати нирӯҳои мусаллаҳи Русия даромаданд. Талафоту захмиён то ҳол ба гуфтаи мақомоти маҳаллӣ нест. Жертв та постраждалих за даними Раиси ҷумҳур Владимир Зеленский аз ҳалокати 137 украинӣ хабар дод. Дар байни онҳо марзбонони ҷазираи Змеинӣ ҳастанд, ки нерӯҳои Русия онро гирифтанд. Фармондеҳи нерӯҳои мусаллаҳи Украина Валерий Залужний дар Фейсбук навишт, дар як шабонарӯз 30 танк, 130 мошини зиреҳпӯш, ҳафт ҳавопаймо ва шаш чархболи душманро нобуд карданд. Муовини вазири дифои Украина аз маҳви 800 сарбози рус хабар дод. Вазорати дифои Русия аз талафот дар байни низомиён ва муҳиммоти ҷангӣ иттилоъ намедиҳад ва мегӯяд, Украина ба дурӯғпароканӣ машғул аст, айни замон талафоти рақибро эълон мекунад. Это позволило разблокировать Северокрымский канал. Дар маҷмӯъ, дар натиҷаи зарбаҳои нирӯҳои мусаллаҳ 83 иншооти низомии Украина вайрон шуд. Аз рӯзи оғози амалиёти махсуси низомӣ ду ҳавопаймои Су-27 ва Су-24, як чархбол, чаҳор ҳавопаймои бесарнишини байрақдори нирӯҳои мусаллаҳи Украина маҳв шуд. Летательных аппарата «Байрактар» Вооруженных сил Украины. Владимир Путин рӯзи панҷшанбе дар мулоқот бо ҳалқаҳои соҳибкории Русия гуфт, ба ғайр аз фиристодани нерӯҳо ба Украина илоҷи дигаре надошт. То, что происходит, вынужденная мера. Он чӣ ки мегузарад, аз ноилоҷист. Онҳо дигар роҳеро барои мо нагузоштанд. Ба хатарҳое, ки дар арсаи амният сохтанд, ба дигар васила ҷавоб додан номумкин буд. Создали такие, что другими средствами отреагировать было невозможно. Дар гузашта Путин борҳо гуфтааст, кишварҳои ғарбӣ ба Русия ваъда доданд, НАТО дар шарқ тавсеа нахоҳад ёфт, вале онро фиреб доданд. Дар ҳоле ки президенти Русия ҳамла ба Украинаро аз ноилоҷӣ меномад, сарони кишварҳои зиёде изҳор доштанд, ки тарафҳо мебоист бо роҳи осоишта мушкилотро ҳал мекарданд ва ҳамла комилан хилофи созишномаи Минск ва нақзи қонунҳои байнулмилалист. Аз дохили Украина муҳоҷирони тоҷик ҳам ба Радиои Озодӣ тамос мегиранд ва дар бораи вазъ дар ин кишвар хабар медиҳанд ва аз ҷумла дар бораи он мегӯянд, ки ҷанг дар куҷо ҷараён дораду аҳволи мардум чӣ гуна аст. Ду видеои онҳоро ҳамроҳ мебинем. Имрӯз 25-ум, 25-уми феврал, соат бо вақти Украина қариб ки 1, дар центри Киев ҳозирам. Овози тир фаҳмидестен, овози тир беҳад бисёр парон парон ҳаст. Село Троещина, ҳоз мо дар село Троещинаем, где 12 километр то 15 километр расстояниш. Инҷа оромияй, ҳозир инҷа оромияй. Ягон магазин, ягон аэропорт, железнодорожный, ягон ҷо кор намекунанд. Шаҳри Днепр, Украина. Мардум дар назди банк ҷамъ омадаанд барои гирифтани пулҳояшон. Муҳоҷирони тоҷик аз Украина суҳбат мекарданд. Дар зимн, агар шумо ҳам дар Украина ҳастед, аз ҳоли худ хабар диҳед ё бо ирсоли аксу навор барои бозтоби вазъ дар ин кишвар ба мо кӯмак кунед. Аввалин паёмадҳои ҳамлаи Русия ба Украина дар Тоҷикистон ва махсусан зарбаи он ба киссаи муҳоҷирон дида мешавад. Рӯзи гузашта қурби рубли русӣ дар баробари асъори миллӣ сомонӣ якбора поин рафт. Чандин парвоз аз Тоҷикистон ба Русия сурат нагирифт. Пеш омадани чунин вазъият муҳоҷирон ва наздикони онҳоро нигарон кардааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин ин мавзӯъро аз Душанбе пайгирӣ карданд. 2 рӯз аст, ки рақамҳо дар ин табло зуд-зуд тағйир мекунанд, ба хусус қурби рубли русӣ. Агар бегоҳи 23 феврал 1000 рубл қариб 142 сомонӣ буд, рӯзи гузашта то 120 сомонӣ поин фаромад. Ҳоло арзиши 1000 рубли русӣ ба 133 сомонӣ баробар аст. Муҳоҷирон аз якбора пасту баланд шудани қурби рубл нигаронанд. Қурб баланд бошад, хуб аст барои падару модари мо, барои фарзандони мо. 50-60 ҳазор. Аз ин 50-60 ҳазор шумо зарар кардед? Бале. Аммо фақат муҳоҷирон ва наздикони онҳо нестанд, ки аз паёмади ҳамлаи Русия, ба хусус паст шудани қурби рубл, ранҷ мекашанд. Рӯзтаборони муқими Тоҷикистон ҳам нигарони оянда ҳастанд, чун ба гуфтаи онҳо агар поёнравии қурби рубл ҳамин хел давом кунад, даромади онҳо кам мешавад. Ну как, в худшую сторону. Ин ба ҳаёти мо таъсири манфӣ мерасонад. Ман дар як ширкати Русия кор мекунам, маошро бо рубл мегирам. Қурб ногаҳон паст шуд. Албатта, ин бад аст. Маҳсулоти ниёзи аввалия гарон мешавад, маошҳо боло намераванд. Хай, чӣ кор мекунӣ дигар? Тоқат мекунем. Рафта дуздӣ карда натавонам. Қурби асъор ягона таъсири ҳамлаи Русия дар Тоҷикистон нест. Аз субҳи 24 январ чанд ҳавопаймо аз Тоҷикистон ба Русия парвоз накард. Ин билетфурӯш мегӯяд, ба онҳо гуфтанд, ки чунин вазъ ҳадди ақал то 2 март идома мекунад. Ба хотире ки рейсҳо отменаш дига меояд, пулошонро возврат мегиранд, ягон рейсҳои дига да мемонанд. Ҳамин қадар. Тақрибан 6-7 шаҳрҳои Россия ки ҳастай, ҳозирашон маҳкам шудагӣ ҳастай. Краснодар якташ, Ростов, Воронеж, ҳамин границаҳое ки наздикам сарҳади Украина аст. Буҳрони Русия ва Украина ва ба хусус ҳамлаи нерӯҳои рус дар бахши тоҷикии Фейсбук ҳам баҳсҳои зиёдро ба миён овардааст. Бисёриҳо ҳамлаи Русия ба Украинаро маҳкум мекунанд, ҳарчанд ҳастанд нафароне, ки аз амалкарди Кремл пуштибонӣ мекунанд. Аммо ҳар ду тарафи баҳс дар як масъала иттифоқи назар доранд, ки идома ёфтани ҷанги Русия бо Украина ба иқтисоди Тоҷикистон ва ба хусус муҳоҷирон зарба мезанад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Он гуна ки ҳамкорамон гуфт, рӯйдодҳои Украинаро дар Тоҷикистон ҳам пайгирӣ доранд ва мавзӯи аслии баҳс дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷанги Русия бо Украина аст. Ҳамкорони Радиои Озодӣ аз роҳгузарон дар Душанбе ва Хуҷанду Бохтар пурсиданд, ки дар бораи ҳамлаи Русия ба Украина чӣ назар доранд ва оё ин ҳамла ба кишвари дигар кори дуруст аст? Мо албатта инро фақат аз телевизион дида истодаем. Албатта, кори хуб нест, чунки халқи оддӣ дар ин муҳориба, дар ин ҷангҳо осеб диданаш мумкин аст. Метонистанд, ки ҳамон давлате, ки ҳозир, яъне гӯё ҷавр дида ҳастанд, метонистанд ба як муомила биёянд, ба як корҳои дипломатӣ анҷом диҳанд буд. Ё ки ин тарафе, ки ҳозир ҳуҷум дорад, инҳо ҳам мақсад ҳамин қадар вақт мо ҳам шунидаистем, ки гуфтаистанд, ки накунем коре, ки ҷанг шавад. Гапи Америкаро гӯш кард, Франсияро гӯш кард, о против Россия натравить карданд. Россия набоша, оз мо зиндагӣ мо чӣ хел меравад? Ай ҳар як хона ҳеҷ набуданда, як кас, як кас Россия. Дар зиндагӣ хабар Украина тамошо мекунем. Аз сар кор мебоем, бега медроем. Единственное, что я хочу сказать, что все здравомыслящие люди, чтобы все наконец-то взялись за ум и чтобы был мир на всей земле, чтобы все подружились. Россия кати сарбасар шудан дар кор нест. Россия ва ё ба Украина ба ягон гандагӣ кардагӣ набуд. Хай Крима гардонда гирифт. Ин Крим як вақтҳо дар ҳайати Российская империя буд. Ин кор албатта ду паҳлӯ дорад. Лекин ба фикри ман бо роҳи мусолиҳа, бо роҳи дипломатӣ ҳал кардан лозим буд ин корро. Ҷанг дар ҳеҷ ҷо лозим нест. Ман аз Худои Таоло умеду орзу мекунам, ки дар тамоми давлатҳои рӯи дунё сулҳу салоҳ бошаду мардум озод зиндагӣ кунанд, шабҳо нағз хоб кунанд, кору бори зиндагӣ пешравӣ бошад, тинҷию амонӣ бошад. Назари сокинони минтақаҳои гуногуни Тоҷикистонро дар бораи ҳодисаҳои Украина дидему шунидем. Шумо ҳам метавонед фикру андешаҳои худро дар ин бора ба саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм бинависед. Сокинони даҳҳо манзили зист дар як бинои навсохти вилояти Суғд аз он шикоят доранд, ки як сол боз наметавонанд санади хонаҳояшонро бигиранд. Набуди санади манзил кору зиндагии онҳоро бисёр мушкил кардааст. Мақомот ваъда додааст, ки ин мушкилро рафъ хоҳад кард. Аммо то куҷо мардум ба ин ваъдаҳо бовар доранд ва чаро бо гузашти як сол наметавонанд худро дар манзили зисташон сабти ном кунанд? Фарзон Муҳаммадӣ тафсилоти бештар дорад. Наздики 150 хонавода, ки дар биноҳои навсохти қасаба ё микроноҳияи 12 шаҳри Хуҷанд зиндагӣ мекунанд, мегӯянд, ки бино бар ҳуҷҷатҳо онҳо дар ин хонаҳо вуҷуд надоранд. Биноан бо мушкилоти зиёде рӯбарӯ мешаванд. Шаҳрдории Хуҷанд мегӯяд, ба зудӣ ба ин сокинон санади манзил дода хоҳад шуд, вале ин ваъда ҳанӯз як сол пеш садо дода то ҳол иҷро нагаштааст. Сокинон мегӯянд, дар ҷое қайди иқомат надоранд. Ҳар яки мо ҳавлӣ фурӯхта омадагӣ ё хонаҳомои нав кунем гуфта омадагӣ, маблағша супоридагӣ, шартнома бастагӣ байни пудрачию шаҳрвандо, лекин то ҳол шиносномаи техникӣ нест. Мо як ҳатто як духтур ҷезаним адрес дода наметавонем, инҷо як фалокат шудам. Маълумотнома гирифта наметавонем. Ин ҳар якта одам ҳоло инҷо ягон припискаш нест аст, ҳама ин касанда ҳоло. Ин чор бинои шаш ошонаро дар масоҳати 50 гектор ширкати Бахти Бунёдкор сохтааст. Сарони он мегӯянд, мушкил аз ҳуҷҷатгузории аввалия сар задааст. Ташхиси экспертизаи сохтмонро бояд аз нав як бори дигар гузаронем. Мо ин ташхисро ҳам гузаронида, аз нав боз ҳамаша ба пуррагӣ тайёр карда, ба ҳукумат бурда супоридем ва ба мо ваъда дода истодаанд, ки дар рӯзҳои наздик ҳамаи ҳуҷҷатҳои моро ба пуррагӣ ба ҳисоби ҳамаи муштариёни моро ба пуррагӣ соҳибмулк карда, ба соҳибонашон месупорем. Ҳуҷҷатҳо барои он печида шудаанд, ки сохтмони биноҳоро ширкати дигаре дар давраи шаҳрдории пешина сар карда нотамом гузоштааст. Дар посухи расмии шаҳрдории Хуҷанд ба сокинон гуфта мешавад, ки нисбати ҷой доштани камбудиҳои сохтмонӣ, яъне бе ҳуҷҷатҳои дахлдори шаҳрдорӣ истифода бурдани бинои истиқоматӣ, ба фармоишгари сохтмонии Бахти Бунёдкор амрномаи шӯъбаи меъморӣ дода шудааст. Вале барои сокинон муҳим ин аст, ки бо тасдиқ шудани ҳуҷҷати манзил оромиш ёбанд ва аз пайи корҳои худ шаванд. Мо муҳоҷирин мерафтагӣ поида шиштем, ки кай документ мешаду сони хотири ҷамъ ки биравем гуфта. Солҳои охир сохтмони манзил дар Тоҷикистон бештар шуда, баландошонаҳои зиёд қомат меафрозанд, вале аксарияти онҳо бо мушкилоти зиёд даргиранд, аз интихоби ҷой гирифта то сифати сохтмон ва таҳияи аснод. Ин матлаби охирини барномаи имрӯз буд. Ташаккур аз шумо, бинандаи азиз, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ, Инстаграм ва Фейсбук дунбол кунед. Ба шумо таътилҳои хуб мехоҳем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдори шумо.